ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи манро бо мақсади муаррифии ҳамаҷонибаи иқломи мазкур тасдиқ намуданд. Дар ин намуна ҳадафҳои озмун ки ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, дар тасвири манзараҳои кӯҳии кишвар, рангҳои парчам, 7 ситора, асбобҳо ва рамзҳои мусиқӣ пари қалам ифода ёфтанд. вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, воситаҳои ахбори омма метавонанд ҳангоми баргузории чорабинӣ аз рамзи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман васеъ истифода намоянд. имрӯз таҳти раёсати сарвазири мамлакат раиси комиссияи давлатии мусоидати бароихатгирии аҳолӣ Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии ин комиссия доир гардид. таъкид шуд ки бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ки соли 2020 доир карда мешавад маъракаи дорои аҳамияти муҳими давлатӣ маҳсуб меёбад, зеро он имкон медиҳад ки роҷеъ ба теъдоди умумии аҳолӣ аз рӯи нишонаҳои муайяни иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва демографӣ маълумоту рақамҳои нав ва пурра ба даст оварда шаванд ва омори мукаммали демографӣ таҳия гардад. натиҷаҳое ки дар рафти бароихатгирӣ ба даст меоянд ба таҳияи сиёсат ва дурнамои дақиқи иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва демографӣ, барномаҳои рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва ҳалли самараноки масъалаҳо дар соҳаҳои гуногун мусоидат хоҳанд намуд. гуфта шуд ки бо мақсади санҷидани лоиҳаи барномаи бароихатгирии аҳолии моҳи октябри соли 2018 дар маҳаллаҳои 64 ва 91 шаҳри Душанбе ва дар ҳудуди шаҳри Норак бароихатгирии санҷишии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида шуд. дар ин давра корҳои ба тартиб овардан ва аниқ намудани номи кӯчаҳо, рақамҳои хонаҳо дар манзилҳои маҳаллаҳои шаҳрӣ ва деҳаҳои калон, тафтиши дурустӣ ва пуррагӣ ба ҳисобгирии ҷории аҳолӣ, таъмини кормандони масъул бо маводҳои картографӣ, харита ва нақшаҳои схематикӣ, ҷудо намудани утоқҳои кории муҷаҳҳаз бо мизу курсӣ, ҷевон, телефон ва ғайра, инчунин корҳои ташвиқотӣ дар байни аҳолӣ, ҷиҳати иштироки фаъолона дар бароихатгирии аҳолӣ роҳандозӣ гардиданд. дар ҷаласа роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати рафъи камбудиҳои ҷойдошта ва боло бурдани суръат ва сифати корҳои омодагӣ бароихатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 вазифадор гардиданд. имрӯз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафири навтаини фавқулода ва мухтори ҷумҳурии мардумии Чин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Любин мулоқот намуд. дар ҷараёни вохӯрӣ ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни ҳукумати ҷумҳурии мардумии Чин ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. тавре зикр гардид, ҷумҳурии мардумии Чин шарики стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. имрӯз беш аз 300 ширкату корхонаҳои Чин дар рушду пешрафти кишвар саҳм мегузоранд. дар таҳкиму густариши муносибатҳои ҳамкории дуҷониба саҳми роҳбарони ҳарду кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин ҷаноби Си Ҷинпин бениҳоят калон аст. иштирокчиёни мулоқот бо қаноатмандӣ зикр намуданд ки имрӯз шаҳри Душанбе бо шаҳрҳои Урумчи, Сиамен, Чиндао ва музофоти Хайнани ҷумҳурии мардумии Чин муносибатҳои бародаршаҳрӣ барқарор намудааст ки ин яке аз омилҳои тавсеяи робитаҳои ҳамкории ҷонибайн ва нидод мегардад. вохӯрӣ ба таври созанда сурат гирифта, дар он атрофи дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн гуфтугӯи ҷиддӣ ва ошкоро сурат гирифт. имрӯз ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси шӯрои директорони ширкати Қараманчӣ холдингии ҷумҳурии Туркия ҷаноби Фотеҳ Қараманчиро ба ҳузур пазируфтанд. маҳаки асосии вохӯриро масъалаи ба роҳ мондани муносибатҳои ҳамкорӣ миёни ширкати Қараманчӣ холдингӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, инчунин имкониятҳои сармоягузорӣ ва фаъолияти минбаъдаи ширкат дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил дод.
тавре зикр гардид, ширкати номбурда фаъолияти худро дар се самт саноати насоҷӣ, тавлиди қубурҳои нахҳои шишагин ва гидроэнергетика ба роҳ монда, дар аксар кишварҳои ҷаҳон корхонаҳои худро ифтитоҳ намудааст. зимни баррасии масъалаҳои ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷонибаи судманд, ҷонибҳо доир ба таъсиси корхонаи муштараки истеҳсоли қубурҳои баландсифати нахҳои шишагин дар шаҳри Душанбе ба мувофиқа расиданд. дар ҷараёни музокирот ҷонибҳо ба дигар масъалаҳои мавриди назар дахл намуданд. вохӯрӣ ба таври созанда ва дар фазои ҳусни тафоҳум ҷараён гирифт. идомаи ахбор. давоми солҳои охир бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пойтахти мамлакат симои худро куллан дигар намуд. сохтмони биноҳои баландошона, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва сохтмони майдончаҳои варзишӣ ба шаҳри Душанбе ҳусни дигареро зам намуданд. гузориши Бобокалон Аминзода. чунин тадбирандешиҳо дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон танҳо бо мақсади бозам ободу зебо гардидани пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва мутобиқ намудани тамоми инфраструктури он бо шаҳрҳои бемисли кишварҳои тараққикарда амалӣ карда мешавад. ҳамзамон дар баробари бунёди биноҳои баландошона, боз роҳҳои автомобилгард, марказҳои зебои фарҳангиву фароғатӣ, таваққуфгоҳу истгоҳҳои наву замонавӣ бо тару услуби миллӣ сохта шуда корҳо дар ин самт идома дорад. аллакай мувофиқи нақша дар чанд маҳаллии асосии шаҳри Душанбе сохтмони биноҳои баландошонии истиқоматии маъмурӣ бо суръат идома дорад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе корҳои ободониву созандагиро вусъат бахшида дар як муҳлати кӯтоҳ шаҳри Душанбе боз ҳам ободу назарабо гардид. бо истифода аз ин имконият ва бо мақсади сазовор таҷлил намудани рӯзи пойтахт аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе корҳои ободониву созандагӣ вусъат дошта барои фароғату истироҳати сокинон ва меҳмонони пойтахт шароити арзанда фароҳам гардонида мешавад. ҳар сол сеюм ҳафтаи моҳи апрел рӯзи пойтахт ҷашн гирифта мешавад. бахшида ба рӯзи пойтахт корҳои ободонию созандагӣ дар муассисаи давлатӣ истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино нағз ба роҳ монда шудагӣ мебошад. аз он ҷумла мо саҳм гирифтем ки соли 2019 2 миллиону 400 ҳазор гулҳои мавсимӣ шинонем. то ба ҳамин давра 280 ҳазор дона гулҳои мавсимӣ шинонида шуд. дар шафиди роҳи мошингард ва дигар кӯчаи хиёбонҳои шаҳр назди боғҳои фарҳангию фароғатӣ маъракаи ободкорӣ ташкил шуда бо истифода аз фазои мусоид гулгашт ва атрофи биноҳо рангубор аз ҷумла тахту ҳамвор ва сабзкорӣ карда мешаванд. андешидани тадбирҳои ободонӣ ба муносибати ҷашнҳои милливу давлатӣ имкон дод ки шаҳри Душанбе ба ҷои зебою назарабод табдил ёбад ва мардум дар ин санаи фархунда хурсандӣ карда рӯзи пойтахтро бо хушнудӣ таҷлил намоянд. Бобокалон Аминзода, Фирӯзи Мусо, Душанбе, Ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ шахси саховатпеша Раҳмоналӣ Шарифов аз ҳисоби маблағи пасандози хеш ки барои сафари ҳаҷ пешбинӣ намуда буд дар деҳаи сайроби ноҳия иншооти нави варзишӣ бунёд намуд. дар ноҳияи Фархор низ шахсони саховатпеша ин ташаббусро ҷонибдорӣ карда аз ҳисоби маблағи пасандозҳои худ роҳ ва пули деҳаи Кӯҳандарёро таъмиру сангфарш намуданд. гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ вилояти Хатон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ва шахсони саховатпеша корҳои ободонию созандагӣ бо вусъат идома дорад. бо пайравӣ аз ин иқдом дар ҷамоати деҳоти панҷуди ноҳия Раҳмоналӣ Шарифов аз ҳисоби маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз намудааш дар деҳаи сайроб як майдончаи варзишӣ сохта мавриди истифода қарор доданд. барои саҳмгузорӣ дар ободию пешрафти деҳоти мазкур ин шахси саховатпеша бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтааст ки дар шафати майдончаи варзишӣ барои сокинони деҳаи сайроб як бинои нави китобхона низ бунёд намояд. дар ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳия ин амали шахси саховатпеша Раҳмоналӣ Шарифовро соҳибкори маҳаллӣ Юсуфалӣ Амиралиев ҷонибдорӣ карда ӯ низ аз ҳисоби маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз намудааш имрӯзҳо роҳи байни деҳаро сангфарш менамояд. корҳои ободонии ҳамин ҷамоат бо ёрдами ҳамин кас ва сокинони деҳа рафта истода. дар ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ бояд роҳи
роҳи байни деҳот пурра таъмири асосӣ ва чароғон карда шавад. имрӯзҳо ки корҳои омода кардани қисмати таҳкурсии роҳ барои мунфарш кардан идома дорад, дар кори сангфарш кардани роҳи байни деҳот сокинон ба ҳашари дастаҷамъона баромада ба соҳибкори маҳаллӣ Юсуфалӣ Амиралиев кӯмак намуданд. дар диҳаи кӯҳандиёри болои ҷамъияти деҳоти ватани ноҳияи Фархор низ оилаи Нуровҳо барои ободии деҳот чунин як иқдоми хайрро амалӣ карда бо харҷи маблағи пасандознамудаи хеш дар масофаи 3 километр роҳи байни деҳаро бо ҳашари дастаҷамъонаи сокинон сангфарш намуданд. Нуров Қурбоналӣ ва бародараш Нуров Амиралӣ тасмим гирифтанд ки роҳҳои дохилии деҳаро сангфарш намоянд. ин иқдомро сокини дигари ҳамин деҳа Наҷмиддинов Элмурод дастгирӣ намуда пули байни деҳаро аз ҳисоби маблағҳои шахсӣ таъмир карда истодааст. ба андешаи шахсони рӯзгордидаи ин иқдом асиси ватандӯстӣ ва огаҳӣ аз маърифати динӣ ин шахсони саховатпеша дарак дода он маблағеро ки эшон дар чунин корҳои ободонӣ харҷ менамоянд подош ва арҷи он аз сафари ҳаҷ бештар аст. дар доираи иқдоми якҷоя ҳал мекунем, масъулони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократӣ дар ноҳияи Ёвон бо сокинон дар ҳудуди деҳот корҳои ободониро вусъат медиҳанд. роҳҳои маҳаллӣ дар доираи амалӣ кардани тадбирҳои созандагӣ навсозӣ шуда сохтмони инфраструктури зарурӣ идома дорад. гузориши хабарнигорони мо. ба истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон тадбирҳои ободонӣ вусъат меёбад. дар доираи баргузории аксияи ҳизбӣ таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем дар ноҳияи Ёвон роҳҳои маҳаллӣ навсозӣ карда шуданд. роҳҳои ҳудуди деҳаи деҳқонободи ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх бо саҳми сокинон сангфар шуда мушкилоти рафтуомад тадриҷан бартараф мегардад. барои фароҳам овардани шароити мусоид дар деҳаи мазкур хатти оби нӯшокӣ низ кашида шуда бо иқдоми соҳибкорон иншооти хизматрасонӣ ва инфраструктури зарурӣ сохта ба истифода дода хоҳад шуд. бахшида ба ҷашни бошукӯҳе ки дар пеш дорем, ҷашни 30-солагии суқут давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх 23 иншооти ҷашнӣ сохта мешавад. чӣ ки дида истодем дар шавати роҳ нуқтаи сӯзишворӣ, маркази савдо, сартарошхона, ҳамомхона ва инчунин як нуқтаи таъмири чархҳо ва таъмири мошинҳо сохта ба истифода дода шуд. дар оянда низ умед дорем ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон боз зиёдтар иншоотое ки ба монанди сохтмони биноҳои нави муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода диҳем. ҳамзамон дар шафати роҳҳои автомобилгард марказҳои хизматрасонӣ аз ҷумла ҳамому сартарошхона, кӯшонаи ҳусн ва дигар иншооти зарурӣ сохтмонашон идома дорад. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон бо саҳми соҳибкорон сохтмони маҷмӯаи хизматрасонӣ ки аз маркази савдо, меҳмонхона, сартарошхона, толори варзишӣ, ҳаммом, ҳавзи шиноварӣ, кӯшонаи ҳусн, коргоҳи дузандагӣ, майдонча барои бозиҳои кӯдакона ва боғи фарҳангӣ фароғатӣ иборат мебошад, бо суръат идома дорад ки ин тадбир дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. ҳамчунин дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон сокинон бо ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои созанда дар бунёди бонгоҳи тиббӣ фаъолона саҳм мегузоранд. дар ҷамъомад таъкид гардид ки корҳои ободониву созандагӣ ва омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин шабрӯз дар ноҳияи Ёвон вусъат ёфта бо амалӣ кардани тадбирҳои муҳиму саривақтӣ рушди соҳаҳои хоҷагии халқ таъмин гардида барои сокинон беш аз ҳар вақти дигар зиндагии шоистае фароҳам оварда мешавад. масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои шаҳри Роғун бо мақсади таъмини мунтазами ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар рӯзҳои сербориши фасли баҳор тадбирҳои заруриро амалӣ месозанд. фаромадани ярч дар километрҳои 76-85 шоҳроҳи мазкур ки дар натиҷаи боришоти чанд рӯзи пеш ба вуқӯъ пайваста буд сари вақт бартараф карда шуд. гузориш аз шаҳри Роғун. шаҳри Роғун ки шоҳроҳи байналмилалии ваҳдатбахш аз ҳудуди он мегузарад, аксари роҳҳои дохилӣ ва магистралиаш дар шароити кӯҳистон ҷойгир буда, дар фасли баҳорон ба хавфи сангрезӣ ва фаромадани кӯҳпора бештар дучор меояд. новобаста аз таҳдиду тааллуқаи боришоти шадид, масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Роғун бо дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ омодагии бештар гирифта, дар ин шабрӯз қитъаҳои роҳро аз лою сангрезаҳо тоза ва техникаро дар ҳолати омодабош қарор доданд. мо кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории автомобилгарди шаҳри Роғун бевосита бо дастгирии вазорати нақлиёт, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Роғун тамоми кӯшишҳоро ба харҷ дода истодаистем ки
дар рӯзҳои боришоти пайдакҳои бовон ки фаромадани як шав селҳо ҳастанд тавбадорӣ шабонарӯзӣ ташкил карда дар роҳи байналмилалӣ ва ададра ширкатҳо ҳама вақт ҳолати ҳаракати мунтазами нақлиётро таъмин карда истодаем ки монеагӣ дар роҳ эҷод нашавад. масъулини ин ниҳод ки нигаҳдории 25 километр роҳҳои байналмилалӣ ва 44 километр роҳҳои маҳаллиро ба дӯш доранд, дар ин давра бо техникаҳои пуриқтидории соҳа ва беш аз 25 нафар кормандон дар дубаст корро ба роҳ монданд. ҷиҳати бартараф намудани оқибати боришоти шадиди рӯзҳои охир, ҳайати эҷодии шабакаи иттилоотии ҷаҳоннамо дар аснои таҳияи гузориш дар ин минтақа шоҳиди бартарафсозии сангфароӣ ва дигар корҳои техникӣ дар роҳҳои ҳудуди шаҳри Роғун шуданд. бино ба иттилои масъулин, дар ин шабу рӯзи сербориш дар қитъаи шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Ваҳдат Рахш-Лахш дар километри 76 то 85 шоҳроҳ фаромадани сангпора ва селоб ба қайд гирифта шуд ки он оҷилан бартараф карда шуд. тавре ба мо иттилоъ доданд, шароити кори кормандон дар қитъаҳои алоҳида ба таври ҷиддӣ ба роҳ монда шудааст. масъулин азм доранд ки то монеаҳои ҳаракат дар роҳҳои мошингарди ҳудуди шаҳрро дар мавсими боронгариҳо бартараф намуда, баҳри тоза нигоҳ доштани масири ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҳамеша ҷаҳду талош намоянд. дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ дар маркази ноҳияи Варзоб беморхонаи нав мавриди истифода қарор гирифт. Беморхона бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, аз 3 ошёна, 5 шуъба ва бахшҳои ёрирасон иборат мебошад. тафсилоти бештар дар гузориши Зоиршои Тағоимрод. беморхонаи марказии ноҳияи Варзоб аз ҷумлаи 276 иншооти ҷашнӣ маҳсуб меёбад ки рӯзи 18 апрел дар вазъияти тантанавӣ ифтитоҳ гардид. беморхона аз ҳисоби маблағҳои асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб бунёд шуда, дорои шароити мусоиди корию хизматрасонӣ мебошад. гиёҳдармон барои на ки табобати беморӣ, балки барои пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ тавсия дода мешавад. мо аз гиёҳҳо намуди шарбат тайёр мекунем. масалан, хуч барои бемории фишорбаландӣ тавсия дода мешавад. себи қов бошад, аз витаминҳо бой буда барои бемории дарунӣ тавсия дода мешавад. тату бошад, барои тунук намудани хун, фишори хун тавсия дода мешавад. беморхона барои 100 кат пешбинӣ шуда ҳамаи ҳуҷраҳо ва ташхисгоҳҳои он бо системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. дар ошёнаи якуми бино шуъбаи ҷарроҳӣ бо 25 кат, ошёнаи дуюм ва сеюм шуъбаи таваллуд, модару кӯдак, бемориҳои дарунӣ ва кӯдакона ҷойгир будам, ҳамаи онҳо бо таҷҳизот ва дастгоҳҳои муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. ваъда медиҳем ки дар оянда ба халқу аҳолӣ хизмати софдилонаи худро расонем. барои ташхису муайян намудани бемориҳо, анҷоми бо муваффақияти ҷарроҳӣ ва дақиқ муайян кардани кори системаи дилу рагҳо, узвҳои ҳозима, пешобрав, муоина ва табобати бемориҳои кӯдакона, асаб ва дигар намуди бемориҳо, 6 номгӯи таҷҳизоту дастгоҳи муосири баландсифати тиббӣ дастрас карда шуда, барои истифода ва дар хизмати ниёзмандон қарор додани онҳо мутахассисони варзидаи тиббии дараҷаи олӣ ва миёна ҷалб карда шудаанд. дар инҷо мо тамоми намуди ҷарроҳие ки ба мо вобастагӣ дорад иҷро намоем ва ин моро водор мекунад ки боз бештару хубтар сифати хизматрасонии тиббиро баландтар бардорем, ба халқи азизамон хизмат кунем. аз шароити муосири хизматрасониҳои тиббии беморхонаи мазкур беш аз 90 000 нафар истифода мебаранд. тибқи нақша давоми 3 соли оянда дар маркази ноҳия ва деҳаҳои дурдасти он як бинои нави беморхона, 19 бунгоҳу нуқтаи тиббӣ ба истифода дода мешавад. Зоиршои Тағоимрод, Хуршеди Азиз, ноҳияи Варзоб, ахбор. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барқарор намудани навбати дуюми трансформатори тавоноия 16 000 киловолт ампера дар зиристгоҳи барқи 110 киловолт сомонӣ воқеъ дар маркази шаҳри Кӯлоб ба нақша гирифта шудааст. инак бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик трансформатори мазкур аз ҷумҳурии мардумии чин ба шаҳри Кӯлоб ворид карда шуд, ки баъди васл насб метавонад аҳолиро бо барқ дар ҳама фасли сол таъмин намояд. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз шаҳри Кӯлоб.
با مقصد تامین نمودن اهالی با برق خوشصفت از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته چاره‌ها اندیشیده می شود. در دایره آمادگی‌ها به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برقرار نمودن نوبت دومی ترانسفورماتور توانایی 16000 کیلووات آمپر در زیرساختگاه برقی 110 کیلووات سامانه واقع در مرکز شهر کولاب به نقشه گرفته شده است و اینک با دستگیری حکومت جمهوری و شرکت برق تاجیک ترانسفورماتور مذکور از جمهوری مردمی چین به شهر کولاب وارد کرده شد. زیرساختگاه 116 کیلووات سامانی که اساساً مرکز شهر کولاب را با برق تامین می‌نمود از یک عدد ترانسفورماتور 16000 کیلووات آمپر تامین بود که این در فصل سرما با سرباری کار میکرد و ما نمیتوانستیم که مشتریان را با نیروی برق خوشصفت تامین نماییم. قابل قید است که انرژتیکا یکی از ساحه‌های مهم و افضلیتناک بوده. پیشرفت تمامی ساحه‌های مهم خواجگی خلق مملکت، کارگاه کارخانه‌های خرد و بزرگ، مؤسسه‌های تندرستی، معارف و فرهنگ و زندگی هر روزه اهالی را به برق تصور کردن امکان پذیر است. زیرا ما در عصر تکنیک و تکنولوژی معاصر زندگی داریم و هر لحظه پیشروی‌های علم و تکنیک در تمام جبهه‌های زندگی به چشم می‌رسد. کارمندان جمعیت سهامی شده شبکه‌های برقی شهر کولاب طبق نقشه چورابینی‌ها تا روزهای استقبال از جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان باز نوبت دومی زیرساختگاه محله بورباد را به استفاده داده زیرساختگاه محله فیض‌آباد خواجگی نظرов را نیز عوض نمایند. همزمان ترانسفورماتورهایی که در دیگر محله‌های شهر با سرباری کار می‌کنند عوض و یا سرباریشان کم کرده می‌شود. اساساً رشد ساحه انرژتیکا با زحمت و تلاش‌های محترم پیشروی ملت رشد یافته ایستاده است و این هم باشد و اهل کارمندان شبکه‌های برق شهر کولاب یک نیروی تازه بخشیده کوشش میکنیم که اهالی را با برق خوشصفت در فصل تیرما و زمستان تامین نماییم. این عامل امکان می‌دهد که ساکنان شهر و دهاتی کولاب با برق خوشصفت تامین گردیده برای پیشرفت تمامی ساحه‌های خواجگی خلق از جمله فعالیت بی ممانعت کارگاه کارخانه‌های خرد و بزرگ مساعدت نماید. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کولاب. اخبار. در نتیجه طوفان و بارشات در شتات‌های قسمی جنوبی هندوستان 39 نفر هلاک شده، زیاده از 130 کسی دیگر زخمی گردیدند. در کوههای مضافات آلبرتای کانادا در نتیجه ترمافروی گروهی کوهنوردان زیر ترما موندند. شرح پوره خبرها از خارج مملکت. در شهر کرگانی ایرلندیای شمالی تیرپارانی به معلومات که در نتیجه یک نفر به هلاکت رسید. از روی معلومات کارمندان مقاماتی پلیس، جنایتکاری نامعلوم در یکی از خیابان‌های شهر مذکور نارنجکی دستی را هوا داده سپس از یراق جانبی آدمان آتش کشیده است. کارمندان مقاماتی پلیس ایرلندیای شمالی این حادثه را عملی تروریستی عنوان کردند. در شهر تایبه تایوان با قوه 6.7 بر زمین لرزه به عمل آمد. بر اثر آفت طبیعی چند نفر جراحت برداشتند. مرکز زلزله در چوخوری 18 کیلومتر به قید گرفته شده است. از تکانخوری زمین خطهای انتقال نیروی برق کار ناشایان گردیده، اهالی چند منطقه بی برق ماندند. کارمندان خدمات مربوطه برای برطرف نمودن عاقبت‌های زمین لرزه فعالیت دارند. در شتات‌های قسم جنوبی هندوستان داومی یک هفته اخیر بر اثر طوفان و بارشات 39 نفر به هلاکت رسیده، 135 کسی دیگر جراحت برداشتند. از آفت طبیعی بیشتر شتات‌های گوجرات، مدهیا پردش و راجستان ضرر دیدند. طوفان خطهای انتقال نیروی برق را کارنشین کرده، اهالی چند منطقه از استفاده برق محروم ماندند. طوفان درختان زیاد را ریشه‌کن نموده، حرکت همگونه نقلیات در راه‌ها با مشکلی صورت می‌گیرد. کارمندان خدمات نجاتدهی ساکنان زیر خطر بوده را به جایهای بی‌خوف می‌کشانند. در کوههای ممنوعگاه ملی مضافات آلبرتای کانادا ترما فرآمده گروه کوهنوردان را زیر کرد. در نتیجه 3 نفر به هلاکت رسید. هلاک شدگان شهروندان ایالات متحده آمریکا و دولت‌های اروپا میباشند. کارمندان خدمات نجاتدهی ابراز می‌دارند که هنگامی که کوهنوردان به بالای کوه میبرآمدند، در این وقت ترما فرآمده آنها را زیر کرده است. کارمندان خدمات داخلدار از خطر فرآمدن ترمای نوبتی جستجوی جسد کوهنوردان را موقتا قطع کردند. در ولایت امور فدراسیای روسیه سوختار بیش از ظهر ادامه دارد. وابسته به این کارمندان خدمات داخلدار از یک بینای آسایشگاه کودکانه قریب 200 کودک را به جایهای بی‌خوف کشاندند. سرچشمه‌های سوختار جنگل 15 کیلومتر دور از بینای آسایشگاه به قید گرفته شده است. سوختار بیش از ظهر در کشور خبرسک، زابایکال و پریموریا نیز ادامه دارد.
در مضافات کفوشیخ جمهوری عربی مصر قطار مسافربر به صدمه دچار گردید. بر اثر حادثه 15 مسافر زخمی شد. موافق معلومات کارمندان مقامات پلیس پس از رخ دادن صدمه چند واگن قطار مسافربر از خط راه آهن بیرون شده است. در محل حادثه کارمندان خدمات داخلدار برای معاین کردن سبب‌های به صدمه دچار گردیدن قطار مسافربر فعالیت دارند. در ناحیه کوشانیان در برابر گرمخانه‌های دویم عمل کننده که نزدیک 5 گکتار را تشکیل می‌دهند، کشاورزان و خوجگیداران در میدان 162 گکتار گرمخانه‌های موسمی را نیز به راه مانده الکی حاصل آنها را به بازار برآوردند. گزارش گلچهره ستار. با مقصد تامین بازار استعمالی با محصولات تر و تازه کشاورزی، سهامداران خوجگی‌های دهقانی ناحیه کوشانیان پرورش و استحصال سبزیجات بروقتی را در شرایط گرمخانه‌های موسمی خیلی خوب به راه ماندند. این است که هر بگاه 16-17 تانه بادرنگ خوشصفت از خوجگی‌های این ناحیه به بازارهای شهر باختر و دیگر شهر و نواحی جمهوری وارد گشته نرخ این نوع محصولات را در بازار به تنظیم می‌دارد. هر یک خوجگیدار حرکت میکند که ما بودجه خوجگیدارش افزون گردد. اگر در میدان 162 گکتار سبزیجات بروقتی در قدمرو ناحیه کشت گذارنده شده باشند، نصفی زیادشان به حاصل درآمدند، الکی جمع‌آوری حاصل در خوجگی‌های دهقانی که گرمخانه‌های موسمی دارند آغاز گردیده است. مقصد اساسی دهقان خوجگیدار منفعت بردن از هر یک وجب زمینی کارمی آبی که در اختیار دارد. در ناحیه میدان 162 گکتار گرمخانه‌های موسمی عمل می‌کند که در آنها سبزیجات گوناگون از قبیل قلمفور بلغاری، پمیدور، بادرنگ و بوینجان پرورش کرده می‌شود. گرمخانه‌های دوم عمل کننده باشد نزدیک 5 گکتار را تشکیل می‌دهند. در ناحیه کوشانیان در مجموع 2236 خوجگی دهقانی فعالیت می‌نماید که میدان 15732 گکتار زمین در استفاده کشاورزی قرار دارد. با نظر داشته آنکه اقلیم ناحیه نسبتاً گرم است، نخست به بازار استعمالی محصولات گرمخانه‌های همین ناحیه برآورده می شود. این است که در اول موسم طلبات به سبزیجات بروقتی دهقانان ناحیه زیاد است و خوجگیداران نیز برای پرورش و پیشنهاد نمودن محصولات تر و تازه هوسمندند. جماعت دهاتی ثروت استقلال ناحیه کوشانیان بیشتر به سبزیجاتکاری میل و رغبت زیاد دارند. عموما تمام مردم در در سهم‌های خویش در سمت سبزیجات یعنی پمیدور و بادرنگ پروری کار و فعالیت میکنند و با همین وسیله زندگانی خود را پیش میبرند. در جماعت دهاتی ثروت استقلال ناحیه 84 گکتار گرمخانه موسمی موجود است که سهامداران با شوق زیاد در آنها مهنت کرده در برابر به ساختن سطح زندگی خود همچنین در تامین اهالی با محصولات تر و تازه سهم میگذارند. رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی، استفاده از تجربه پیشقدم و دلگرمی به مهنت است که امروز نهال‌ها غرق حاصلند و بازارهای استعمالی از این نوع محصولات فراوان. در جماعت دهاتی زرگر زیاده از 43 گکتار گرمخانه‌های موسمی فعالیت می‌کنند. از اون 20 گکتارش پمیدور میباشد و 23 گکتارش بادرنگ. سهامداران خوجگی دهقانی امام اعظم در جماعت نوبهار ناحیه در سمت پرورش و استحصال سبزیجات بروقتی تجربه زیاد دارند. میدان گرمخانه‌های موسمی در این خوجگی با 1 گکتار و 10 سوتیخ برابر است و حاصلناکی از 1 گکتار به حساب میانه 350 سنتینری را تشکیل می‌دهد. خیلی دوره همه اوزقش بته همه چیز سال حاصل یکم بار کرده سال پمیدور است. سال دیگه حاصلش می‌بینیم. سال دیگه ممکن با بسیارتر می‌کنم من. حاصل 3,500 کردگیم. سال دیگه 10,000 می‌کنم من. اگر معقول حاصلش سال باشد. حساب بگم قطعی 5 کیلو من باتیاد. من همین 3,500 20 تن پمیدور می‌گیرم. همه تلاش و زحمت و غیرت کشاورزان به آن نگرانیده شده است که با استفاده با ثمر هر قطعه زمین حاصلخیز دیار توانند در فراوانی بازار استعمالی مستحکم گردانی اقتصادیات خانوادگی و در مجموع تأمین امنیت غذایی سهمگذار باشند.
кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз ҳосили фаровони пиёзро ҷамъоварӣ карда барои содирот омода менамоянд. тибқи иттилои масъулин аз майдони 529 гектари пиёз деҳқонон нақша доранд ки аз ҳар гектари он накам аз 380 центнери ҳосил ба даст оварда дурнамои содиротии солонаро ба 4700 тонна расонанд. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин хусус таҳия шудааст. кишоварзони ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон вобаста ба иқлими мусоиди ноҳия дар миқёси ҷумҳурӣ аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ шурӯъ намуда дар ин айём баҳри таъмини эҳтиёҷоти бозору сокинон саҳм мегузоранд. хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз баробари кишту парвариши дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ дар самти пиёзкорӣ низ таҷрибаи бой дошта сол аз сол бо пеш гирифтани роҳу усулҳои ҷадиди кишту парвариш ва интихоби тухмиҳои ба иқлими ноҳия мусоид ҳаҷми истеҳсолро афзун менамоянд. ноҳияи шаҳри Туз яке аз минтақаҳои гармтарин дар ҳудуди вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, сабзишу пухта расидани аксар маҳсулот нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳо барвақттар ба чашм мерасад. кишоварзони ноҳия имсол дар майдони беш аз 500 гектар кишти пиёзи барвақтиро ба роҳ монданд ки аллакай таи чанд рӯз мешавад деҳқонон ба ҷамъоварии он машғул ҳастанд. ҳозир ҳамин ҳосили асосии ҳамин пиёз пухта растанд. харидорон аллакай омада ҳамин маҳсулоти тайёрро мувофиқ харидорӣ карда истоданд. хоҷагии деҳқонии Холмирзо дорои 20 гектар замини корами обӣ буда, деҳқононаш талаботи бозорро ба инобат гирифта имсол дар майдони 6 гектар замин кишти пиёзи навъҳои минтақабоб ва селҳосидро ба роҳ монда. Дар натиҷаи коркарди дурусту ғизодиҳии саривақтӣ имрӯзҳо аллакай ба ҷамъоварии ҳосили он оғоз бахшиданд. 10 апрел сар кардем чиндану харидора омаданд. як самони 20 рам ина харидора ҳозир айман 2 гектара савда кардан чиндан бор карда истодай. дар ҳақиқат дигар ҷумҳурӣ ба 1 гектар 80 тонн ҳосил омодаша истодем. деҳқонон тибқи хулосаҳои пешакии ҳосил муайянкунӣ ният доранд ки имсол аз ҳар гектар ба миқдори накам аз 380 центнери ҳосили пиёз ба даст оварда баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамчунин содиротро ба хориҷ низ ба роҳ монанд. таи чанд соли охир баҳри таъмини сабади истеъмолии сокинон бо маҳсулоти худи деҳқонони соҳибтаҷрибаи ноҳияи шаҳри Туз майдони кишти картошкаро ҳам васеъ карда дар ин ҷода ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ноил мегарданд. дар қидаҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ин мавсим бо мусоид омадани боду ҳаво нашъунамову ҳосилбандии майдони ғалазор ки 1633 гектар, полезиҳо 350 гектар ва сабзавот 803 гектарро ташкил менамояд хуб мушоҳида мегардад. аз сабзишу нашъунамои ниҳолони пахта деҳқонон бо қаноатмандӣ ҳарф мезананд. пахта яке аз зироатҳои даромаднок ба ҳисоб меравад, чунки аз пахта чандин коркард мешавад, чандин ҷои корӣ барои ҳамин мардуми ноҳия, мардуми ҳамин шаҳрвандони ҳамин ҷо мешавад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, ахбор. дар ноҳияи Дарвоз бо мақсади ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав, баланд бардоштани ҳосилнокии замин, зиёд намудани масоати гармхонаҳои доимамалкунанда ва бунёди боғҳои интенсивӣ, тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. гузориши тоҷинисои Файзуллобек аз ноҳияи Дарвоз. дар паёми солонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои зиёд намудани масоати боғҳои интенсивӣ дар ҳудуди мамлакат супоришҳои қатъӣ дода шуд. дар ҷамоати нулванди ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо иқдоми соҳибкор Султоншо Киронов қиттаи таҷрибавии хоҷагии деҳқонӣ дар масоати 6 соатӣ коркард карда шуда, дар он намудҳои гуногуни гулҳои ороишӣ Садбарг, Сирена, гули Алеандра, айваи ҷопонӣ, дарахтони лимӯ ки барои шароити иқлими Кӯҳистон мутобиқ аст парвариш карда мешаванд. дар ин ҷо тамоми намуди дарахтони мевадиҳанда пайванд кардагӣ ҳастанд. аз қабили себ, олу, шафтолу, гелос, умуман тамоми намуди дарахтони мевадиҳанда ба ин ҷо вуҷуд дорад. яке аз ҳадафҳои асосии соҳибкор зиёд намудани дарахтони мевадиҳанда ки солҳои дароз дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз зиёд нашъунамо ёфта истоданд ба ҳисоб меравад. бо гузашти замон ин нави дарахтон ба мисли анору анҷир миёни бошандагони рӯстои Нулванд ва ҷамоатҳои дигари ноҳияи Дарвоз кам ба назар мерасанд. зиёд намудани содироти ин нави меваҳо ба пойтахти кишвар омили асосии таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти сифатан хуби маҳаллӣ ва ба ғанӣ гардондани буҷаи хонаводагӣ мусоидати хубе дорад. ман мақсад дорам он дарахтоне ки солҳои зиёд дар ноҳияи Дарвоз мавҷуд буданд ва шумораи онҳо кам мондааст зиёд кунам. мехоҳам ки инро ба дигар дар тамоми ҷумҳуриямон паҳн кунам. ҳанӯз соли 1961 олими рус Розанов тадқиқот карда исбот кардааст ки анору анҷири Дарвоз
تاریخ زیاده از 2000 سال داشته با واسطه راه ابریشم با دیگر مناطق جهان پهن کردند. در برابر این به نشونمای درختان میوه‌دار به مثل توت، ملحب و درخت نوک که میان خواجگیداران کشور کم نشونما داشته به کتاب سرخ وارد گردیدن دقت لازمی روانه گردیده در شرایط اقلیم ناحیه درواز پرورش آنها در مد اول قرار دارد. تجربه نشان داد در ناحیه درواز لیمون نوعی میر بسیار هم حاصلی بلند می‌دهد. در شرایط بدخشان علل خصوص درواز که زمین کم است ما میتونیم گرمخانه های لیمون رو زیاد کنیم که از زمین کم فایده زیاد به دست آوریم. و غیر از این من لالوی لیست که این با کسلی قند دوای بهترین است. درختی همیشه سبز است، زمستان و تابستان سبز است. تخم میوه ها رو با واسطه استراتیفیکاسیون تیار کرده در قطعه ها در 1000 دانه قطعه شناندم که این با فکر من بسیار کار مفید است. باز ما گل‌های هر خیله آرایشی را قلمچه کرده تیار کردیم. از روی تجربه کشاورزان ناحیه درواز دوام چند سال اخیر پرورش لیموی نوی میل در ناحیه خوب به راه مانده شده، حاصلناکی آن نسبت دیگر نوهای میوه زیاد به مشاهده می رسد. این را به نظر گرفته صاحبکار در قطعه تجربوی مساحت گرمخانه دائم و عمل کننده را برای پرورش لیمون وسیع نموده از زمین فایده نسبتا بیشتر را به دست می آورد. صاحبکار همزمان باغ را با نمودهای گوناگون نهالهای میوه دهنده به مثل 3 نوع سیب، 2 نمود میوه نوک، توت و گیلاس و شفتالو و زردالو را در موضع رقک ناحیه درواز در مساحت 20 ساتق زمین بنیاد نموده است. تا به امروز از قطعه تجربوی صاحبکار ناحیه درواز تمام باشندگان ولایت مختار کوهستانی بدخشان و خارجی مملکت ثمرناک استفاده نموده، جهت رشد من بعد ساحه کشاورزی در حدود ولایت مختار کوهستانی بدخشان این روند مساعدت خوبی دارد. در سال 2019 در ناحیه لخش 60 گکتار باغ نو بنیاد کرده می شود که این به افزایش دادن استحصال میوه و تامین کردن بازار داخلی با میوه های شهدبار زمینه می گذارد. این زمان در ناحیه شنودن درختان میوه دهنده جریان داشته باغ پروران با استفاده از امکانات های موجوده برای اجرای نقشه فعالیت دارند. نوریدین قربان و بهرالدین اسمانیدین از ناحیه لخش گزارش می دهند. در ناحیه لخش خوجگی دولتی نهال پروری به نام ژیمبوی قمرов عمل میکند که در آن نهال‌های گوناگونی به اقلیم منطقه مطابق پرورش کرده میشوند. خوجگی ما یگانه خوجگی می باشد در مقیاس ناحیه که خوجگی دولتی نهال پروری و باغ پروری می باشد. ما کارکنان خوجگی تصمیم گرفتیم موافق دستور و سپارش‌های حکومت ناحیه و حکومت جمهوری در تل تپه ها در زمین هایی که سالهای زیاد در بیکار خواب بودند این سال با واسطه با قوای خلق که در زیر سنگ شغل بودند از سنگ شغل تازه کردیم و باغ‌های نو بنیاد کرده ایستادیم. نهال درختان میوه دهنده طبق توصیه عالمان ساحه شنونیده شده برای در آینده زود نشأه‌نما یافتن آنها باید اعتبار جدی ظاهر کرده شود. سال به سال در ناحیه میدان باغ‌های میوه دهنده زیاد کرده شده باغداران حاصل خوب به دست آورده در تامین بازارهای داخلی و امنیت آذوقه‌واری کشور سهم می‌گذارند. نتیجه ثمرناک استفاده بردن زمین و به دست آوردن حاصل خوب میوه امکان می‌دهد که باغداران زندگیشان را از این حساب پیش برند. وسیع نمودن میدان باغ میوه دهنده در ناحیه لشک برای درختان سیب و زردالو نوک اقلیم مساعد دارد از یک جانب به استحصال زیاد میوه زمینه گذارد، از جانب دیگر برای تامین گشتن ساکنان محلی با جای کار شرایط فراهم می‌آورد. در برابر بنیاد باغ‌های نو همزمان به برقرارسازی باغات کهنه نیز اعتبار جدی داده می‌شود. در نتیجه اندیشیدن چاره‌های سریوقتی تا امروز 15 گکتار میدان باغ‌های کهنه برقرار کرده شدند. تا 15 گکتار امسال برقرار کردیم. من حاضر باشد بنیاد باغ‌های نو را تا 4.5 گکتار رسانده ایستاده‌ایم. باغ پروران اظهار می‌دارند که در ناحیه برای زیاد نمودن میدان باغ‌های میوه دهنده امکانات‌های وسیع موجود است و این باید ثمرناک استفاده برده شود. نوریدین قربان، بهرالدین اسمانیدین، عبیدالله سیولی از ناحیه لخش برای برنامه اخبار. دانشجویانی که از شهر و ناحیه‌های مملکت در مؤسسه‌های عالی تعلیمی تحصیل می‌نمایند، رهبریت شهر و ناحیه‌های مملکت با آنها ملاقات نموده پیوسته از جریان تحصیلشان آگاه می‌شوند. گزارش خبرنگاران ما
мулоқоти роҳбарияти ноҳияи Деваштич бо донишҷӯёне ки аз ин ноҳия дар муассисаҳои олии таълимӣ таҳсил менамоянд ҳамасола сурат гирифта. Дар доираи чунин вохӯриҳо масъулон бо вазъи феълии донишандозӣ ва шароити иқомати онҳо бохабар мешаванд. Дар вохӯрии имсолаи роҳбарияти ноҳияи Деваштич бо донишҷӯён қабл аз ҳама ба масъалаҳои баландбардоштани ҳисси худшиносию ватандӯстӣ, аз худ кардани донишҳои замони муосир, зиракии сиёсӣ, нагаравидан ба гурӯҳҳои ифротгаро ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Таъкид шуд ки роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои ҷавонон тамоми имкониятҳои кору таҳсилро фароҳам сохта, барои онҳо дар ин самт шароити арзанда муҳайё карда шудааст. мақсад аз ин мулоқот мо донишҷӯёнро имрӯз ба он даъват мекунем ки баъди хатми донишгоҳи олии касбӣ ва тиббӣ онҳо ба зодгоҳи худ баргарданд ва аз рӯи касби интихобкардаи худ, аз рӯи дониши гирифтаи худ барои халқу миллати худ хизмат карда бошанд. муқаррар кардани имтиёзҳо, аз ҷумла ҷудо намудани квотаи президентӣ барои ҷавононе ки дар ноҳияҳои дурдаст зиндагӣ мекунанд, имкони бештари таҳсил дар муассисаҳои олии таълимиро фароҳам овардааст. Аз ноҳияи Деваштич дар муассисаҳои олии таълимӣ 870 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд ки 120 нафари онҳо тибқи квотаи президентӣ сазовори номи донишҷӯ гардиданд. шукри истиқлолият, шукри дастгириҳои пешвои миллат мебошад ки имрӯз мо донишҷӯён тибқи квотаи президентӣ дар донишгоҳҳои олӣ таҳсил гирифта истодаем. баъди хатми донишгоҳҳои олӣ ба зодгоҳи худ баргашта хизмати халқу ватан иҷро мекунем. роҳбарияти ноҳияи Деваштич ба донишҷӯёне ки дар муассисаҳои олии таълимӣ фаъолона таҳсил намуда дар корҳои ҷамъиятӣ низ саҳми назаррас доранд, онҳоро бо ифтихорнома қадрдонӣ карда ба чанд нафар кӯмаки яквақтаи моддӣ расониданд. аз 25 апрел то 25 июни соли ҷорӣ панҷумин мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад ки дар ин мусобиқа дастаҳои зиёд аз ҳисоби кормандони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатию ғайридавлатӣ иштирок хоҳанд кард. қабл аз оғози чорабинии мазкур маросими қуръакашӣ баргузор гардид. мусобиқаи кушоди футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе маҳз барои кормандони касбу кори гуногуни вазорату идораҳо ва муассисаву корхонаҳо бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ гузаронида хоҳад шуд. дар чорабинии солимгардонии мазкур беш аз 50 даста ширкат намуда барои касби зинаҳои ифтихорӣ байни ҳам мубориза хоҳанд бурд. масъулияти ташкил ва дар сатҳи баланд баргузор намудани мусобиқаи мазкур ба дӯши муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишӣ дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи футболи шаҳри Душанбе вогузор карда шудааст. қабл аз оғози маросими қуръакашӣ низ масъулин тамоми паҳлӯҳои тартиби баргузории чорабиниро ба намояндагони дастаҳои иштирокчӣ фаҳмониданд. мақсади асосии чунин мусобиқаҳо ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим байни кормандони вазорати идораҳо, ташкилотҳо ва муассисаҳо, инчунин дӯстӣ рафоқатӣ байни кормандони ин вазорати идораҳо ва кумитаҳо, инчунин барои дарёфти беҳтарин бозингарон аз худи ҳамин вазорати идораҳо кумитаҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Душанбе ва берун аз ин баргузор мегардад муайян намудан аст. рафти қуръакашӣ нишон дод ки дастаҳо ба 8 гурӯҳ ҷудо гардида дар ҳар як зергурӯҳ 6 тими футболи хурд ҷой дода шудаанд ки ғолибони гурӯҳ ва дастаҳое ки дар зинаҳои дуюм ва сеюм мавқеъ мегиранд ба даври навбатиро хат пайдо карда метавонанд. тавле гуфта шуд дар як мусобиқа иштироки тимҳои футболи зиёд аз он гувоҳӣ медиҳад ки кормандони касбу кори гуногун низ ба варзиш майли беандоза доранду нисбати баргузориҳои чорабиниҳои солимгардонӣ бетаваҷҷӯҳ нестанд. кӯшиш мекунем ки дар ин мусобиқа зиёдтар ҳамон коргарон ва ҳамон шахсоне ки дар корхонаҳои давлатӣ кор мекунанд онҳоро ба ин мусобиқа ҷалб кунем ба хотири он ки онҳо зиёдтар ба машқи ва варзиш машғул шаванд ва саломатии худро хубтар кунанд. мусобиқаи кушоди футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ба як чорабинии анъанавии солимгардонӣ табдил ёфтааст ки ҳамасола бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гузаронида мешавад.
давоми 2 соли охир аст ки дар мусобиқаи мазкур тағйирот ба миён оварда шудааст ки тибқи он иштирокчиёни он бояд аз 30 сола боло бошанд, зеро ҷавонон дар чунин мусобиқаҳои варзишӣ бештар фаъоланд ва кормандони касбу кори гуногун низ ба ҷиҳати сол аз 30 сола боло ба майдонҳои варзишӣ бояд бештар ҷалб карда шаванд. вохӯриҳо дар майдончаҳои Федератсияи футболи шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. дар шаҳри Душанбе Спартакиадаи ҷавонон оид ба волейбол доир гардид. Мақсад аз баргузории чорабинии мазкур тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш арзёбӣ гардид. гузориши Абдулҳамиди Назир. дар шаҳри Душанбе мусобиқаҳои варзишӣ миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар 8 намуди варзиш идома дорад. дар ин замина яке аз намудҳои варзиши маъмул волейбол ки дар мамлакат низ ҳаводорони зиёд дорад ҷамъбаст гардид. дар бозии ниҳоии волейбол миёни мардон тимҳои донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов ва донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур бо ҳам рақобат намуданд. даври ниҳоии мусобиқа дар толори муассисаи давлатии мактаби захираҳои олимпии рақами 5 шаҳри Душанбе пуршиддат сурат гирифт. дастаи волейболбозони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон бо кӯшишу талоши зиёд бо натиҷаи 3-1 ғолибиятро ба даст оварданд. давоми чанд сол аст ки дастаи волейболбозони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон унвони қаҳрамониро дар Спартакиадаи шаҳри Душанбе ба даст меоранд. натиҷаи чунин муваффақиятҳоро устодону донишҷӯён дар фароҳам будани шароити арзандаи машқу тамрин маънидод мекунанд. 6 моҳ ба ҳамин тайёрӣ ба ҳамин мусобиқа будем, сазовори ҷои аввал гаштем. марҳилаи сеюм ин мусобиқа 29 апрел дар шаҳри Бухтар баргузор мегардад. донишҷӯёни донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ба Спартакиадаи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйхат гирифтанд. дастаи волейболбозони донишгоҳи техникии Тоҷикистон бо ҳисоби 3-0 тими донишгоҳи технологиро шикаст дода ва соҳиби ҷои сеюм гардиданд. баргузории чунин мусобиқаҳо дар таҳкими дӯстӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат заминаи мусоид мегузорад. таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба диққати шаҳрвандон, ронандагони воситаҳои нақлиёт ва меҳмонони пойтахт мерасонад ки ҳангоми баргузории ниммарафони 10-уми байналмилалии Душанбе ба муносибати рӯзи пойтахт санаи 20 апрели соли 2019 аз соати 7 то 12 ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт аз буруши кӯчаҳои Саъдии Шерозӣ, ҳофизи Шерозӣ ва аз буруши кӯчаи ҳофизи Шерозӣ бо хиёбони Рӯдакӣ то буруши кӯчаи Бухоро манъ карда мешавад. аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ва меҳмонони пойтахт хоҳиш карда мешавад ки дар ин рӯз аз кӯчаҳои Саъдии Шерозӣ, Бухоро, Турсунзода, Шевченко, Айнӣ ва дигар кӯчаҳои ба ин минтақаҳои роҳ ҳамшафат буда бо риояи ҳатмӣ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро истифода намоянд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, саломат бошед.